علیکم با هم آدمی که ما را تماشا میکنن نگاه کنین جای نخل ایتالیانکا و جای ایپکی جای بازی بومگیم نرخ ارزون نرخشون 130 سومون سر میشه تا 160 80 سومون از یا لاهانش نشون میدم نگاه کنید تا زمین سر میکنیم نگاه کنید نرخ 160 سومونی خیلی базеви фасон, полностью сангзаги, итальянкаи оригинал сангу Сваровски шаги, тоза расеткаш 5-6 намуд ҳасти, нархи 160 сомонӣ. Доставка любой ҷо мешавад, Россия Тоҷикистон бе проблема. Инаи хелякҳо ҳастанд бо 120 сомонӣ. Яам итальянкан, нигоҳ кунед, принтзаги базеви фасон, сангош камтара, барои ки арзон. Нигоҳ кунед. Расетка дорад. Полностью доставка любой ҷо мешавад, Россия Тоҷикистон бе проблема. Бо инаи ҳаста 160 сомонӣ. نگاه کنید چه قبضی بان سر سنگ بخشتو پولنس نخه زدگی مرحمت شکلین نخه هسته 140 سومونه بازی بخشتو سنگوی سواروفسکی оригинал رسید کش بسیاری 1 2 3 4 5 6 نبود رسید بوده یا بازی بخشتو نماشه نشانتون میتونم برای заказ кардан номеромон дар рӯи экран. Я нависем бро любой ҷо доставка мекунем. Я марҳамат шикред. Айни хеле ҳасти 170 сомонӣ доставка любой ҷо мешавад. Сангазаги, кабуту зардзадаги, расидгош бисёр анозини нишонтон метавонам. Нигоҳ кунед баъзе бехушрӯ. Доставка любой ҷо мешавад. Россия Тоҷикистон бе проблема доставка мекунем. Марҳамат шикред. Баъзе бехушрӯан. Ина нигоҳ кунед. Мадила кушнам масалан аз ай боло ҳамаша элон нишон метавонам. эпекиҳо ҳастанд 160 сомона. Нигоҳ кунед баъзе бехушрӯ. ملایمات ایتالیانکان و چیزاشون ایپک پدی پک ایتالیانکا ساختگیان یعنی کنید ادناتونیان یگان چیزی دیشی ندارن پس پرینزایگی خیلی بازی بخشتو حتی سانگوش خیلی نه بازی بخشتو کم کمکی داره تمام و این خیلی مدلاکا هم هستن یا هم 160 سومونیان بازی بخشتو مرحمتش کنید نمی همش 160 سومون دستفکر любой جا میشه Россия Тоҷикистон бе проблема دستفکر میکنیم و مرحمتش کنید مدل‌های базе هستن اجاره میشن میتونم نگاه کنم برای заказ کردن номеромон дар рӯи экран я нависем бро любой ҷо доставка мекунем нархи 170 сомонӣ 160 мешавад доставка мекунем любой ҷо айни ҳастан 150 сомонӣ ё жасминан бо ин хеле ҳастан 160 сомонӣ доставка любой ҷо мешавад баъзе бихушрӯ ёкори полностью хай пеш нишон медам полностью сангзаги баъзе бихушрӯ доставка любой ҷо мешавад ин марҳамат шикли нам бо моделҳои дигараш баъзе бихушрӯан нигоҳ кунед доставка любой ҷо мешавад Россия Тоҷикистон бе проблема доставка мекунем барои заказ кардан номеромон дар рӯи экран я нависем бро любой ҷо доставка мекунем нигоҳ кунед хемадлакои гулмайдои баъзешам ҳастанд барои заказ кардан номеромон дар рӯи экран марҳамат шикред нигоҳ кунед баъзе бихушрӯ хаҷакардои баъзе ҳастанд и бечихолай апаҷон бечихолай 200 сомонӣ доставка любой ҷо мешавад 220 мо 200 тон метем доставка любой ҷо мешавад ин нигоҳ кунед баъзе бихушрӯ доставка любой ҷо мешавад расид кушдан бисёр ҳаста ин ҷида марҳамат шикред бисёр хеле доран барои заказ кардан номеромон дар рӯи экран я нависем баъзе бечихолай чихолаш ягон 20 сум дига зиёдӣ метавонед чихоли 2 метра мезанем барои платия фасон мешавад ин нигоҳ кунед برای заказ кардан номеромон дар рӯи экраниро марҳамат шикред нигоҳ кунед хеле бо баъзе бош ҳаст серсангай тора задагӣ нархи 160 170 сомон плюс минус нигоҳ кунед бо модели хеле чам ҳаста бояд ам дигашам нишонтон метавонам шиктон меканам нигоҳ кунед не хелеҳо ҳастанд нигоҳ кунед баъзе бихушрӯ ва новинкошон марҳамат шикред атласи баъзе бихушрӯ برای заказ кардан номеромон дар рӯи экран я нависем бро любой ҷо доставка мекунем